13 октябр дар шаҳри Бишкек асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок ва суханронӣ намуданд. ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров баргузор шуд. зимни ҷаласаи хоса ва бо иштироки ҳайатҳо сарони давлатҳо масъалаҳои кунунии ҳамкорӣ дар доираи иттиҳодро баррасӣ намуда, доир ба масъалаҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ табодули афкор анҷом доданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ барои минбаъд низ пур намудани рӯзномаи Иттиҳоди давлатҳои мустақил бо мундариҷаи амалӣ изҳори омодагӣ намуда, доир ба дурнамои рушди минбаъдаи иттиҳод ибрози андеша намуданд. сарвари давлат изҳори итминон намуданд ки қарорҳои зимни ҷаласа қабулшуда ба ҳамкории бисёрҷониба дар тамоми самтҳои ҳамёрӣ дар доираи иттиҳод такони иловагӣ хоҳанд бахшид. дар заминаи масоили ҳамкории тиҷоратии иқтисодӣ президенти мамлакат таъкид намуданд ки дар шароити кунунӣ давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил бо таҳдидҳои амнияти иқтисодӣ ва афзоиши хатарҳо ба иқтисоди миллӣ рӯбарӯ ҳастанд. дар робита ба ин аҳамияти татбиқи муттасили стратегияи рушди иқтисодии Иттиҳоди давлатҳои мустақил то соли 2030 таъкид шуд. зимни татбиқи стратегияи иқтисодии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳам имконоти захиравӣ, истеҳсолӣ ва молиявии давлатҳои аъзо ва ҳам вазъи геоиқтисодию геосиёсии минтақа ва ҷаҳон бояд ба назар гирифта шавад, изҳор доштанд пешвои миллат. сарвари давлат таъкид намуданд ки масъалаҳои пешбурди иқтисоди сабз, бахусус энергетикаи сабз, инчунин масъалаҳои тағйирёбии иқлим самтҳои муҳими иттиҳод боқӣ мемонанд. дар ин замина азми Тоҷикистон барои пешбурди минбаъдаи рӯзномаи об ва иқлим дар сатҳи ҷаҳонӣ тасдиқ гардида, ба ҳамкории минбаъдаи созандаи давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар ин самт изҳори умед карда шуд. пешвои миллат муҳимияти таҳкими минбаъдаи рӯзномаи фарҳангӣ ва гуманитариро таъкид намуда, омодагии Тоҷикистонро барои баргузории форуми панҷуми олимони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил соли оянда дар ҷумҳурӣ баён доштанд. дар суханронии сарвари давлатамон ҳамчунин ба миқёси ташвишовари зиёдшавии хатару таҳдидҳои амниятӣ таваҷҷӯҳ зоҳир гардид. ба муҳимияти идома додани татбиқи амалии қарору санадҳои дар доираи иттиҳод қабулшуда дар самти мубориза бо терроризм, ифротгароӣ, қочоқи маводи мухаддир, киберҷинояткорӣ ва дигар зуҳуроти ҷиноятҳои муташаккили фаромарзӣ таваҷҷӯҳ зоҳир шуда, зарурати андешидани тадбирҳо оид ба таҳкими минбаъдаи заминаи меъёрии Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар бахши амният таъкид гардид. аз рӯи натиҷаҳои ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил 15 қарор ва санад қабул гардид. раёсат дар иттиҳод ба ҷониби Федератсияи Русия гузашт. баъди анҷоми кори ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар ҳамин ҷо бо иштироки сарони давлатҳо маросими супоридани нишони ифтихории Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев баргузор гардид. мукофоти олӣ нишони ифтихории Иттиҳоди давлатҳои мустақил 7 октябри соли 2002 бо қарори шӯрои сарони давлатҳо таъсис ёфта ба сарони давлатҳо ва ҳукуматҳо, инчунин ба дигар арбобони давлатию ҷамъиятии давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил супорида мешавад. мавриди тазаккур аст ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 5 октябри соли 2007 барои саҳми арзанда дар таҳким ва рушди Иттиҳоди давлатҳои мустақил, дӯстӣ, ҳамсоягии нек, ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамкории судманд байни давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, таъмини сулҳи байналмилалӣ ва амният бо ин мукофоти олӣ сарфароз гардида буданд.